ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, хоҳарон ва касоне ки ин лаҳза моро тамошо мекунед. ассалому алайкум бародару апаву хоҳаро. Ҳамин канали Рустам Ашуров медроем. Дирӯз як видеое бироварда буд ки дар бораи Коляи Таҷик. Яъне Коляи Таҷик 9 сол тарма шудагиай, гапу чапуш бисёр шудагиай, бояд дар 1 миллион мебиромад, аммо бобоҷон 88 сета адвокат гирифтае ки якбора гуноҳи ӯро зиёда куна. Ба ту савол Ашуров ки видеоро чуба удалит кардӣ? Видеое ки дар каналат буд чаро нест? Куҷо шудааст? угражатат кардан ё ин ки хатогита фаҳмидию видеоро удалит кардӣ? И аломати савол мешава ки бояд ки бибурӯй дар мардум гап занӣ. касоне ки лоғар ҳастен мехоҳанд ки фарбеҳ шавен, бузбала шавен, курс лечебниш 3 пачка мешава истеҳсоли Индонезияй ва инчунин аксия кардагием шитобен мутахассисон зангҳои шуморо интизоранд. боқӣ дар амони Аллоҳ бимонед. Дина бегонӣ буд, валлоҳ қасам нахӯрам. Дар канали Рустам Ашуров як видеоеро тамошо кардам, даже то охирон тамошош кардам ки Коляи Таҷик, дар бораи Коляи Таҷик, дар бораи сум ва дар бораи збор хеле гап задагиай ва ҳамиҷа Коляи Таҷик мақсад бо телефони галасавоиш ҳастай гап задистай, мега ки мара чорама дидагӣ нестан, чанд миллион пул ҷамъ шудагиай, ҳеҷ кас намедона ва набарот мега аз картаи ма сум гирифтагиан. Ма худам бехабарам. хуб, дӯстони азиз, ситуатсия чӣ хел шудагиай? Ситуатсия ҳам хел шудагиай ки Коляи Таҷик вақте ки мешина, бояд ки боз ҳам дар ҳама ҷо номи бобоҷон 88. Ман мақсад ягон каса таъна задан дар иҷа нестам ва дӯстони азиз, чизе ки ҳаст ҳаморо гуфтаистам, чизе ки шунавидам ҳамчун як шарванд, ҳамчун як дилсӯз барои шумо мехонам бирасонам. хуб, масъалаи асосие ки ана кора ба гарда гирифтагӣ будай, ҳамин бобоҷон 88 ки ман сета адвокат мебарам и так дале, кори ҳамира буд мекунам. Вақте ки Коляи Таҷик баромад мекуна бо Рустам Ашуров, мега ки кори ма мега ҳамагӣ дар 1 миллион буд мешид, аммо мутаассифона мега ҳамин кора мега оварда мега дар сари ма бо тӯҳматҳои бисёра задан. хуб, яъне ки кори 1 миллиона дар муддати 1 ҳафта 1 моҳ буд мешудагира, ино овардиян мега дар сари ма боз гуноҳҳои бисёра задиян. Яъне ино времеро тинут карда дар ҳамиҷа ба сари Коляи Таҷик боз гуноҳ бур кардиян. Ака инаш ҳақиқат дора ё надора, мобайни ино чӣ шидестай худшон медонанд ва Аллоҳи пок иншааллоҳ чизе ки ҳаст рӯз то рӯз аниқ шидестай ва рӯз то рӯз сирҳо фош шидестай ва рӯз то рӯз ҳамаш ба мардум ҳамчун мисли оина рӯшан менамояд. дӯстони азиз, як чиза фаромӯш накунем ки ҳамин дӯзи ғариб меган пушти хараям ки ҳастай дӯстони азиз. ва боз чизе ки мегӯм дӯстони азиз, фикри шахсии худма гуфтаистам. Ман ба не бобоҷон кор дорам, не ба Рустам Ашуров кор дорам, не ба лангарӣ, не ба дигари дигарош, не ба Коляи Таҷик. мақсад он як бачачаак буд, номшам Аюду меброя кар, яъне ки збор дар корти ҳамун ҷамъ шудагӣ будай. ӯ намедонам писархоншон будай, додархоншон будай, мақсад як бачае ки харобак буд, номшам Аюду меброя. мақсад ҳамун одам ин ҳоли гум шудагиай. о бача бурӯ ачота бубурӯни танита Сбербанк будро, ай бари боло то бари поёнша нишон бите ки чанд сум пул ҷамъ шудагиай. корт раз ба ҳамин дараҷара рафтай, чуба тормоз карда разбор карда мешинен охи. баги ачота бубурор нишон бите чанд сум пул ҷамъ шудагиай. хуб, масъалаи пулам як ним бимонем. пул аллакай рафт ба ягноб кида додан, куҷо шуд, чӣ хел шид? асосӣ да гап мезанем ки Коляи Таҷик иддао дора ки кори ма дар муддати 1 моҳ ё 2 моҳ буд мешид, мега ба маблағи 1 миллион рублей, аммо мутаассифона мега ино кора тинут кардан, сета адвокат гирифтиян, ятай сета гирифтиян, кори мара мега якбора қин кардиян, ба сари ма гуноҳҳои зиёдеро бор кардиян. хуб, боз аз картаи Коляи Таҷик где-то 2500 000 рублей ҳамихе гирифтиян. аниқша худшон медонанд, боз ҳам Аллоҳи меҳрубон. мақсади гап дар иҷа чӣ рафтаистай ки бародару хоҳарони азиз, и таҳматай ё ки мобайни ино ҷангу ҷӯш рафтаистай ё ки хайпай, ман намедонам чӣ гапай, чизе ки дар канали Рустам Ашуров гӯш кардум, ҳамира ба шумо гуфтаистам. ва нав як чида ҳайрон мешавам ки пеш аз ҳамин видеоро сабт кардан дар канали Рустам Ашуров дромадам, ҳамун видеое ки қатъӣ ҳамин Коляи Таҷик мисол гап задагиай, видео кардагиай, ҳамин видео удалит шидай нестай дар сомона. видеоро маҳкам кардиян ё ки удалитш кардиян. значит чӣ гапе ҳастай? раз видеора бировардӣ, чуба маҳкам мекунӣ. Рустам Ашуров, ина ба ту савол. видеора ку бировардӣ, даказат ҳамаш 100% ба гуфти худат.
мехаста ҷура ана кӯлияи таҷик иддао дора ки мара таҳмат кардан дар сари ма масалан бор гуноҳҳои зиёдеро зам кардан ита кардан ута кардан бобоҷон 88 баянгара боз ҳиҷома кушодаак мақсад а видеора чуба удалид мекунӣ Рустам Ашуруф видео нест айни ҳол дар канали худ нест. хоб дӯстони азизи меҳрубон ҳар яктаи шумо фикри шахсии худатонро дар зери комментария бинависонен иншаллоҳ фаҳмон меша пурратар меша чизере ки ман нафаҳмидам шояд аз комментарияи шумо бифаҳмам чизере ки шумо нафаҳмиден видеои мара то охирон гӯш кунен ва видеоро ба ҳама падилитса кунен. хоб куҷое ки суму сангай ҳамҷо разбори калонай чӣ беҳтаре мекунен дунё худаш ҳамин Россия тоҷико ҳама қиншидестай бо шумо ҳама мара овлоӣ кардистен ҳамин 4-5 блогере ки ҳамин истисо кардистен ҳамино хутон ба хутон соз намегирен ҳамин интернета ҷазир карден бо як каси дигара насиҳат мекунен шуморо чи насиҳатгарӣ чи фаҳмиден и лишна ягон бадбинӣ ягон киноягарӣ против ягон қат нест просто фикри худма гап задистам чизе ки дар дилам ҳаст барои шумо гап задистам умедворам ки ҳамаи шумо мара дарк карден идеои меомадагӣ қати ҳаматонро табрик мекунам аллоҳи меҳрубон ҳар куҷое ки бошен соғу сарбаланду хонобод бошен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.